салом ба мухлисони дастаи беҳтарини оламе. имрӯз мо мавзӯеро матраҳ мекунем ки барои мо хеле муҳим аст. ин осеб бардоштани гави мебошад. ниҳоятгари 19 сола вақтҳои охир ба футболбози хеле муҳими дастаамон мубаддал гардид. хави ӯро зиёд истифода мебарад. акнун дар набудани ӯ барса чӣ кор мекунад ва умуман ин гуноҳи ки аст ки гави наметавонад то охири мавсим акнун ба барса кӯмак расонад. дар бораи ҳама ин пурратар гап мезанем. бо дастгирии шумо албатта лайки қиматбои худро гузоред то ин ки видео ба дигар мухлисони Барселона низ паҳн шавад. рӯзи 25 ноябр соати 16:00 ба вақти Москва Барселона дар меҳмонӣ бо Райо Великано рақобат мебандад. дар чемпионат Райо душворӣ мекашад, аммо онҳо бар зидди дастаи хави то дақиқаҳои охир мубориза мебаранд. прогнози ман дар ин рақобат тотал болше 2.5 аст. ҳар дуи даста потенсиали ҳуҷумкунанда доранд ки ин метавонад ба голи бисёр оварда расонад. тамошои рақобатро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷамъовақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. ба ҳама муваффақият. пеш аз ҳар мусобиқаи бузург рӯйхати топ бозингароне мебарояд ки наметавонанд дар он иштирок кунанд. то оғози чемпионати Аврупо вақт хеле зиёд аст, вале аллакай номи ду бозингари топ маълум аст. якумин Сандро Тонали мебошад ки бо сабаби муҷозот аз Евро бенасиб шуд. акнун Гави ки пас аз осебаш наметавонад 7-8 моҳ дар майдонҳои рақобат бошад. Гави танҳо моҳи август 19 сола шуд, яъне новобаста аз он ки бозингари мазкур аллакай чанд соли охир дар футболи калон аст ва ҳамеша вирди забонҳост. ӯ то ҳол бозингари ҷавон ба ҳисоб меравад. бозиҳои хеле зиёд ва тақвими аз ҳад зич ҳамеша ба ҷавонон зарари ҷисмонӣ мерасонад. масалан Арен Робен дар тӯли фаъолияти худ беш аз 1500 рӯз ва 230 бозиро бо сабаби ҷароҳат аз даст додааст. сабаб дар он аст ки ӯ то 24-солагӣ бисёр бозӣ кардааст, зиёда аз 18000 дақиқа. Гави то осебаш 7784 дақиқа бозӣ кард, яъне аввалин мавсими пурраашро ӯ дар овони 17-солагӣ ва пасон дар 18-солагӣ гузаронд. дар ин фурсат ӯ 111 бозӣ гузаронд ки 89 бозии он дар ҳайати асосӣ буд. эҳтимоли даридани салибҳо ё ин ки крестҳои зону зиёд аст. сабабҳои ин гуна ҷароҳат ҳар гуна буда метавонад, яъне наметавон бо боварӣ ишора кард ки сабаби асосии гирифтани осеб ин аз ҳад зиёд бозӣ кардани Гави мебошад. аммо бояд гуфт ки маҳз аз ҳад зиёд бозӣ кардан ба нимҳимоятгари дигари Барса Педри ҳам зарари ҷиддӣ расонд. пас аз мавсими пурра аз бозиҳо Педри дам нагирифта ба Олимпиада рафт. баъди ин қадар бозиҳои зиёд Педри акнун зуд лад мехӯрад. механикаи гирифтани чунин осеби зону сода аст. дар бисёр ҳолатҳо ин ҳаракати зону ба як тараф ва бадан ба тарафи муқобил аст. Гави дар бозӣ бо дастаи Гурҷистон ин латро бардошт. аслан Лука Лочошвили ҳимоятгари Гурҷистон дағалона қоидаи бозиро вайрон накард. Гави баъди ин аз ҷо хеста бозиро идома дод, вале пас аз он ки ӯ тӯбро қабул кард дигар бозиро идома дода натавонист. маълум буд ки кор ҷиддӣ аст. аз ҳама ҷои таассуфаш ин аст ки ҳамон рақобат дигар барои испаниё муҳим набуд. испания як моҳ пеш аз ин аллакай рохати чемпионати Аврупоро гирифта буд. на танҳо бозингарони Барса, балки аз Реал ҳам Карвахал ва Хосело ин футболбозро дастгирӣ карданд. акнун суол ба миён меояд ки дар ҷои Гави кӣ бозӣ карда метавонад. аз якум даври Ла Лига Гави дар 12 тои он дар ҳайати асосӣ ба майдон омада буд. ӯ бозингари муҳимтарини ҳайати асосӣ аст. аммо мағзи масъала ин ки футболбози мазкур мавқеи муайян дар майдон надошт. ӯ гоҳи дар канори майдон ва баъзан дар марказ ва гоҳи дар ҷои опорник бозӣ мекард. аз байни тамоми бозингарони Барса танҳо Гюндаган аз ӯ дақиқаҳои бештари бозӣ дорад. Гави дар баргардонидани тӯб барои Барса хеле нақши муҳим дошт. аз ин лиҳоз дар байни тамоми бозингарони Барса ӯ аз ҳама зиёд фол дорад. дар тамоми мавсими гузашта бошад Гави дар байни бозингароне ки аз ҳама зиёд қоидаи бозиро вайрон карданд дар топ 3 қарор гирифт. маҳз барои мавқеи муайян надоштани Гави гуфтан хеле душвор аст ки ин бозингарро кӣ метавонад иваз кунад. дар ин ҷо гуфтан ба маврид аст ки Де Йонг саломатии худро хеле дар вақти лозимӣ барқарор кард. ӯ бозингари стили дигар аст ва бештар ҷавобгар ба он аст ки ту бояд чӣ тарз ҳаракат кунад. бо эҳтимоли ғолиб Де Йонг ба ҳайати асосӣ бармегардад. нақши иҷро кардаи Гави байни тамоми футболбозони Барса хусус ба хати нимҳимоя рабт дошта тақсим карда мешавад. хабаре аст ки Барселона бояд Ло Челсиро бигирад.
нимҳиматгари аргентинӣ дар тоттенхем умуман лозим нест. Бояд донист ки Каталониё маҳдудияти молиявӣ дорад, аммо Ло Челсо агар оварда шавад, ӯ ба аренда оварда мешавад. Яъне дар масъалаи омадани ин бозингар бояд мушкилот набошад. Гузашта аз ин ФИФА бояд ба Барса пули осеби гавиро бидиҳад, ки тибқи хабарҳо аз 3 то 4.3 миллион евроро ташкил мекунад. Шумо чӣ фикр доред дӯстон? Кадом бозингар метавонад мавқеи гавиро пур кунад? андешаҳои худро дар ин бора дар комментария нависед. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол ба телеграм канали мо Барса TG обуна нашудаанд, хоҳиш дорем ки бо мо ҳамроҳ шавед, зеро дар он ҷо ҳар дақиқа хабарҳои тару тоза бо забони тоҷикӣ дар бораи Барселона мебарояд. ссилкаи онро ман дар описанияи ин видео мегузорам. Ва ҳамин тамом. Бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳоча, дар паноҳи Аллоҳ.